ассалому алайкум ба ҳама тамошогарони азиз. халқи тоҷик бо шумо ҳастам. ман Муҳаммад Сидиқ. бародарони азиз, шумо қарор доред дар шабакаи оламӣ харид ва фурӯши мошин ё ягон техникаи боарзиш. дар навори имрӯзаи мо шумо бародарони азиз мошинҳои арзон ва боркаш техникаҳои боарзиш қарор дорад. барои ҳамин наворро то охир тамошо мекунем. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи боарзиш ё хона дошта бошанд ба ин рақамҳои мо танҳо бо тариқи вайбер равон бикунед. ҳатман наворро дастгирӣ мекунем, лайкгузорӣ мекунем, дар имо поделиса мекунем. рафтем. инак тамошогарони азиз, 15 сотих замин, 3 дар хона, кухнӣ, ҳаммом, ошхона, оғил, каҳдон. нархи хона $30,000 мебошад. хона қарор дорад дар вилояти Хатлон, шаҳри Қурғонтепа, бохтар, ноҳияи Вахш, деҳаи Ҳосилобод. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. бо тариқи имо, ватсап, вайбер метавонед алоқа кунед. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак тамошогарони азиз, дуюмин мошин Jeep Musso 3. мошин дар Нуробод қарор дорад. приводаш пеш ба қафо мебошад, кузаш хечибек, рангаш сафед, 4 электропакет дорад, коробкаш механик, мотораш 5 бетурбоай, сӯзишвориш соляркай. соли барош мошин 2000 майл. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин нахадвай фавран фурӯхта мешавад. нархи аниқаш 20,000 сомонӣ бо курси ҳозирӣ 42,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. сеюмин намоиши мо бародарони азиз трактор Т75 мебошад бо плугаш. нави сӯзишвориш солярка, яксола ҳуҷҷат дорад, передок дора, кор мекуна. мошин трактор дар Нуробод қарор дорад. нархи аниқаш 15,000 сомонияй бо курси рӯсӣ 166,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. чорумин мошин Opel Caravan. мошин дар Фархор қарор дорад. приводаш пешай, кузаш универсал, коробкаш механик, нави сӯзишвориш газ ва бензин. соли барош мошини 1997, ҳуҷҷатош то 03/2019. нархаш боша 22,000 сомонӣ бо курси ҳозира 156,000 рубл мешавад. Opel Caravan Prostoya. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мутаассифона ба мо ду суратша равон карданд. бародарони азиз, дастгириро фаромӯш намекунем. бо лайкотон ҳатман наворро поделиса мекунем. панҷумин мошин ВАЗ 2110. мошин дар Хуросон қарор дорад. соли барош мошини 1995. мошин нахадвай, 4 баллони нав дора, хадавоиш 100%, коробкаш механик, ҳуҷҷат надорад. нархаш 6500 сомоние бо курси ҳозира 46,000 рубл. харидори аниқ боша бо савдои тенҷ мекунем, гуфт соҳибаш. барои маълумоти бештар рақамҳо дар рӯи экран. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак шашумин намоиш трактор. трактор дар Хуросон қарор дорад. мотораш навай, ҳуҷҷатош то 09/2019. нархаш 8000 сомония бо курси ҳозира 56,000 рубл мешавад. трактор дар ҳолати техникӣ хуб қарор дорад. трактор нахадвай. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ҳафтумин мошин Opel Sedan. мошин дар Вахш қарор дорад. чӣ гунае ки мебинед, рангаш сиёҳ мебошад. кузаш седан, приводаш пеш мебошад. торпедаш 97-ай. мотораш аз астраҷӣ мондагиай. коробкаш механикай. ҳабиби мотораш 1.6. мотораш навай, аккумулятораш навай. номерошам навай, ҳуҷҷат надорад. нави сӯзишвориш танҳо бензин. соли барои мошин 1994.
нархи мошин 19000 сомонӣ бо курси ҳозира 134000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо 925 347 1992. Телефони Тоҷикистон +992 888 865 354. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мутаассифона ба мо як суратша равон карданд. соҳибаш натавонист дигар суратоша рӯй кунад. бародароне ки аз хона нобаромада мехоҳед пулкор кунед, ссилка дар таги видео мешавад. медароед ва шумода бонус метиҳанд. зиёда аз 5000. инак ҳаштумин мошин Opel Astra G кузаш хэтчбек, приводаш пеш, соли барош мошини 1999. объеми мотори 1.6-16 клапанаҳай. коробкаш механик, мошин дар вахш қарор дорад. нархаш 33000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. нуҳумин мошин BMW 5 серия. мошин дар душанбе қарор дорад. рангаш сафед мебошад. приводаш қафл, кузаш седан, коробкаш механик, нави сӯзишвориш газ ва бензин, объеми мотораш 2. соли барош мошини 1990, нархш 10000 сомонӣ. бо курси ҳозира 70000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. +992 934 540 003. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак тамошогарони азиз, 10-умин мошин боз BMW 5 серия, вале ин мошин дар хуҷанд қарор дорад. ранги мошин сабзи торик мебошад. приводаш қафо, кузаш седан, коробкаш механик, объеми мотораш 2. нави сӯзишвориш газ ва бензин. соли барош мошини 1994, нархш 15000 сомонӣ, бо курси ҳозира 150000 рубл. бо савдо ҳам мешавад. BMW сафед буд, унашам савдо мешавад. бародарони азиз, телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак 11-умин мошин. бародарони азиз, боз як BMW 5 серия ба мо равон карданд ки ин мошин дар душанбе қарор дорад. рангаш серебристай, приводаш қафо, кузаш седан, коробкаш механик, нави сӯзишвориш танҳо бензин, объеми мотораш 2. соли барош мошини 1996, нархаш 26000 сомонӣ, бо курси ҳозира 84000 рубл мешавад. боз савдо ҳам мешавад. баъд аз дидани мошин аз пеш мошина мебинед, бо савдои соз мекунанд. барои маълумоти бештар телефонҳо дар рӯи экран. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак 12-умин мошин Daewoo Nexi. мошин дар хуҷанд қарор дорад. рангаш сабзи торик мебошад. приводаш пеш, кузаш седан, коробкаш механик, нави сӯзишвориш газ ва бензин, объеми мотораш 1.6, соли барош 1996, ҳуҷҷатош 10 моҳи дигарай. нархш боша 19000 сомонӣ, бо курси ҳозира 134000 рубл. савдо мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100%, гуфт соҳибаш. дӯстони азиз, навори мову шумо ба охир мерасад. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш дошта боше, пас бо рақамҳои мо танҳо бо тариқи Viber равон бикунед.
ҳатман дар канал обуна шавед, моро дастгирӣ кунед, зангулачаро фаъол намоед то ин ки аз видеороликҳои нав ва мошинҳои арзон бехабар намонед. сарбаландии хонаободӣ тани сиҳат ба ҳар яке шумо хоҳонам. бародарони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ки наворо дар имо ва дигар шабакаҳои интернетӣ ҳатман падилитса бикунед. хай ҳаматонда. раҳмат барои диққататон, барои тамошотон, барои дастгиритон.